саломи субҳгоҳии маро қабул кунед корбарони гироимии радиозодӣ ва дӯстони азизи мо ки аз субҳи барвақт интизори навиди бомдодӣ ҳастанд дар озодӣ видео канали мо дар ютуб. Ба ҳамаи шумо бори дигар аз ин ҷо дуруд мефиристам ва ташаккур мекунам ки ҳамроҳи мо ҳастед. дар оғози боз як ҳафтаи нав барои шумо бурдборӣ мехоҳам. имрӯз душанбе аст 29 апрел ва умедворам ҳар ҷои дунё ки ҳастед сеҳату саломат бошед ва ҳамин гуна вафодори радиои озодӣ. чун маъмул пеш аз он ки ман ба хабарҳои дар даст доштаам рӯ биёрам ва бояд бигӯям ки хабарҳои зиёд дорам имрӯз, чун ҳамеша қабл аз ин нигоҳе меандозем ба вазъи боду ҳаво дар се кишвар. имрӯз дар Прага ҳаво номусоид мешавад, яъне аз ин ҷое ки мо бо шумо суҳбат дорем рӯзона дар ин ҷо борон меборад ва ҳарорат якбора то 10 дараҷа поин меравад. дар Москав ҳаво 10 дараҷа гарм мешавад, аммо ба фарқ аз Прага ҳаво софу офтобӣ хоҳад буд. дар душанбе ҳавои боронӣ дар назар аст. пешгӯӣ мегардад ки дар давоми рӯз гармӣ ба 21 дараҷа мерасад. аммо умедворам дар ҳар боду ҳаво ки ҳаст шумо ҳамин гуна бо радиои озодӣ мемонед. дар ҳошияи ҳамоиши камарбанд ва роҳ дар Пекин рӯзи 28 апрел дидори президентҳои Тоҷикистон ва Чин Эмомалӣ Раҳмон ва Си Ҷинпин баргузор шуда. дар он ҳолати феълӣ ва дурнамои равобити байни ду кишвар баррасӣ гаштааст. ба нашри ин хабар расонаҳои чинӣ менависанд раҳбари Чин аз сиёсатҳои дохилӣ ва хориҷии Тоҷикистон пуштибонӣ намуда гуфтааст ки Чин хостори густариши ҳамкорӣ бо Тоҷикистон буда. дар ҷараёни он аз стратегияҳои муштарак ҳаққи амният ва рушди Тоҷикистон ҳимоят хоҳад кард. Ҷинпин барои ин аз ҷумла ширкатҳои чиниро даъват карда сармоягузориро ба иқтисоди Тоҷикистон афзоиш бидиҳанд. Президенти Тоҷикистон гуфт феълан дар кишвараш наздики 350 ширкат бо сармояи чинӣ фаъолият доранд ва соли гузашта ҳаҷми тиҷорати кишвараш бо Чин 10% афзоиш ёфт. аммо ба гуфтаи ӯ ин рақам ҷавобгӯи имкониятҳои ҳарду кишвар нест. Чин яке аз бузургтарин сармоягузорони Тоҷикистон аст. ҳамчунин Тоҷикистон беш аз дигарон аз Чин қарздор мебошад. айни замон қарзи берунии Тоҷикистон ба беш аз 2 миллиарду 900 миллион доллар мерасад ва тавре ҳам гуфтем бахши асосии он аз Чин аст. қаблан созмони Global Risk Insight гуфта буд қарзои ҳангуфт дар оянда метавонанд як фишанги пурзури Чин дар таъсир ба кишварҳои қарздораш шавад. гуфтугӯи ахири Раҳмон ва Ҷинпин ки густариши зарфиятҳои гумрукӣ, бунёди бандарҳои нав ва фароҳам овардани шароити беҳтари тиҷоратӣ миёни ду кишварро дар бар гирифт, нишон медиҳад Тоҷикистон пайвандҳои асосии иқтисодӣ ва тиҷоратиашро ба тарафи Чин гардонда нияти пайвастан ба Иттиҳоди иқтисодии Авросиёро надорад. ин иттиҳод алҳол Русия, Беларус, Арманистон, Казоқистон ва Қирғизистонро муттаҳид мекунад ва мақомоти Русия борҳо изҳори умедворӣ карданд ки Тоҷикистон ба зудӣ шомили ин эътилоф хоҳад шуд. баъзе аз манобеъи радиои озодӣ хабар доданд ки Хайрулло Раҳимов, мудири собиқи ширкати давлатии Тоҷик Эйр, ба шарти берун рафтан аз маҳалли зист аз боздошт раҳо шудааст. то ин дам худи ӯ ё вакилаш барои тасдиқ ё радди хабар дастрас нашудаанд. як манбаи радиои озодӣ гуфт Раҳимов соати 10 шаби 26 апрел аз боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе озод гардид, аммо таҳқиқи парвандааш идома дорад. рӯшан нест тағйири чораи зидди Раҳимов бо қарори кадом ниҳод амалӣ гаштааст. манбаи дигари радиои озодӣ дар ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон тасдиқ кард ки чанд рӯз пеш вакили мудофиъ Хайрулло Раҳимов раҳоии шартии ӯро пешниҳод карда буд. мақомоти расмии Тоҷикистон то ба ҳол на дар бораи боздошт ва на акнун роҷеъ ба раҳоии Хайрулло Раҳимов шарҳе надода ин хабарро тасдиқ ё рад накардаанд. бино ба итлои дарёфтӣ Раҳимов дар оғози моҳи апрел бо иттиҳоми суистифода аз мақом ва тасарруфи молу мулки ғайр дастгир шуд. он вақт манобеъи радиои озодӣ гуфта буданд сабаби боздошти ӯ дар он аст ки Хайрулло Раҳимов дар санадҳо 200 000 долларро зиёд нишон додааст. аммо чандин шаҳрнависи сафҳаҳои интернетии озодӣ навиштанд ки Раҳимов дар вазифаи худ содиқона кор мекард ва гумон намеравад ба хилофкорӣ роҳ дода бошад. бархе баръакс гуфтанд дар ин мақом ва дар ширкати мазкур имкони хилофкориҳои зиёд ҷой дорад. Хайрулло Раҳимовро баъди 3 соли кор дар ширкати Тоҷик Эйр моҳи январи имсол аз мақом барканор карданд. раиси палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон аз боло бурдани нархи обу барқ ва интернет дар кишвар ба шиддат интиқод кард. Шукурҷон Зуҳуров рӯзи 26 апрел дар маҷлиси намояндагон
гуфт ҳар тасмиме ки ба буҷаи оилаҳо рабт мегирад мушкилзо аст ва мақомот бояд 7 бор чен кардаву 1 бор бибуранд. мо бояд пӯи худро мувофиқи курпаи доштаамон дароз кунем, гуфт ӯ. ҳарчанд ин мавзӯъ моҳо боз дар маҳфили хосу ом ва шабакаҳои иҷтимоӣ баҳс мешуд, парлумон ба ин масъала ҳеҷ вақт дахл накардааст. танҳо чанд вакили маҷлиси намояндагон дар алоҳидагӣ назари худро баён карда буданд. бархе аз сокинон мегӯянд ҳоло ки қарори боло бурдани нархи интернет бекор шудааст, нигаронии вакилони маҷлис таъсире надорад. мақомоти тоҷикистон чанд сол боз манбаъҳои нави пур кардани буҷаи давлатиро пурсуҷӯ доранд ва ҷустуҷӯ ҳам доранд. онҳо соли гузашта кӯшиш карданд ки нархи симкортҳоро то 250 сомонӣ боло баранд, аммо дар пайи норозигиҳои мардум ин қарор амалӣ нашуд. дертар мақомот гуфтанд симкортҳо танҳо бо шиносномаҳои нави дохилӣ фурӯхта ва аз як ном ба номи дигар гузаронида шавад. қимати шиносномаҳои пластикӣ $10 амрикоист. хадамоти зидди нисории тоҷикистон моҳи марти имсол қарор кард ки нархи интернет боло бурда шавад. ин тасмим низ бо вокунишҳои тунди мардум рӯбарӯ шуд ва раиси ҷумҳур онро баъди чанд рӯзи ба иҷро даромаданаш боздошт. сокинон аз камбуди ҷойкор ва маоши кам дар кишвар шикоят доранд. онҳо мегӯянд харҷи мардум аз даромадашон аст ва бояд мақомот дар боло бурдани нархҳо бо кишварҳои пешрафта вориди рақобат нашаванд. хуб бинандагони азиз, бори дигар дуруд мефиристам ба ҳамаи онҳое ки ҳамин лаҳзаҳо ба мо пайвастанд. ба озоди видео канали мо дар YouTube ва хабарҳои тозаи тоҷикистону ҷаҳонро аз ман Шаҳлои Гулхоҷа мешунаванд. ман ҳоло рӯ меорам ба хабарҳои байналмилалӣ ва баъд аз ин боз бармегардем ба хабарҳои тоҷикистон ва ҷумла дар бораи қурби рубли русӣ низ дар поёни суҳбат барои шумо хоҳам гуфт. аз ин рӯ моро ҳамроҳӣ кунед. фиристодаи хоси амрико дар умури афғонистон Залмай Халилзод мегӯяд толибон бояд иқдомҳои худро тағйир дода ба оташбас ризоят бидиҳанд. ба қавли Халилзод ин аст роҳи бунёди назму собот дар кишваре ки 17 сол инҷониб бо ҷанги шаҳрвандӣ рӯбарӯ мебошад. дирӯз Халилзод дар Кобул гуфт агар толибон ба низоми пештараашон баргарданд, ба ақидаи ман ин роҳи ҷанг аст, на роҳи сулҳ. ҳадафи асосӣ дар мақоми фиристодаи амрико роҳандозии раванди сулҳ бо толибон мебошад. рӯзи якшанбе Халилзод ки аслан зодаи Афғонистон аст, бо телевизиони тӯлои ин кишвар суҳбат дошт. ӯ гуфт тамаркузи мо терроризм мебошад. агар мо ба оташбаси доимӣ ва садоқат ба хатми ҷанг надошта бошем, созиши ҳосил намешавад. ӯ афзуд мо мехоҳем сулҳ пойдор бошад то эҳтимолан нерӯҳои хориҷии зери раҳбарии амрико аз Афғонистон берун шаванд. акнун бармегардем ба хабарҳои тоҷикистон. бинобар тағйири қонуни масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, акнун волидон дар тоҷикистон дар қатори дигар насиҳатҳо ба фарзандону наберагон бояд ба такрор гӯянд ки ҳеҷ гоҳ манфиатҳои худатро аз манфиатҳои миллӣ боло нагузор. ба банди 8 қонун илова шуд ки падару модар ӯҳдадоранд фарзандро дар рӯяи эҳтиром ба ватан, қонун, арзишҳои миллӣ ва умуми башарӣ, инчунин бартарии манфиатҳои миллӣ аз шахсӣ тарбия намоянд. ин қонун ки дар замони бори нахуст қабул шуданаш дар соли 2011 дар ҷомеаи тоҷикистон баҳси зиёде барангехта буд, бо тағйирҳои нав ҳамакнун бори масъулияти волидонро бештар кард. бинобар онҳо волидон вазифа доранд ки ба фарзанди хеш назокатҳои гигиенаи шахсӣ ва муошират дар ҷомеаро омӯзонанд ва ҳамчунин дар интихоби касб ба ӯ мусоидат кунанд. тағйири дигари қонун волидонро ӯҳдадор мекунад то синни 20 солагӣ нагузоранд фарзандонашон нӯшокиҳои спиртӣ аз ҷумла пива, воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотропӣ, маҳсулоти тамоку, нос истифода баранд. дар сурати нақзи ин нуқтаҳои қонун аз сӯи наврасон волидони онҳоро муҳокимаи додгоҳӣ ва ҷарима мунтазир аст. аммо ҳуқуқшиносон мегӯянд бар зами оне ки сол аз сол ин қонун масъулиятҳои волидонро дучанд мекунад ва бархи ӯҳдадориҳои иҷтимоии давлатро бар дӯши волидон мегузорад, инчунин мафҳумҳое ба қонун ворид шуданд ки дақиқу мушаххас нестанд ва ба гунаҳҳои гуногун мешавад онҳоро шарҳу тавзеҳ дод. пайвандони Нармина Токазова ки аз садамаи нақлиётӣ дар душанбе ба ҳалокат расид, аз ҷазо нагирифтани гумонбари марги духтарашон нигарон ҳастанд. онҳо аз Доистони кулли Тоҷикистон хостанд ки қазияро дубора таҳқиқ кунад. Нарминаи 30 сола моҳи ноябри соли гузашта дар душанбе зери чархи Lexus NX монд ва даргузашт. мақомот дар оғоз ронанда Ғолибшо Катахоновро дастгир карда, аммо чанди пеш ӯро раҳо намуданд. мақомот мегӯянд ин садама бо гуноҳи ронанда рух надодааст ва далеле барои дар ҳабс нигоҳ доштани ӯ
نیست. اما خانواده نرمینه از این ناراضی‌اند و برای به حبس کشیدن راننده دلیل‌های خود را دارند. رشید توکازов پدر نرمینه در صحبت با رادیو زودی گفت مقامات حتی نسبت به غالبشو کتخانوف هیچ پرونده باز نکردند. او به این نظر است که تفتیش قضیه مرگ دخترش عادلانه صورت نگرفته است. در وزارت کارهای داخلی تاجیکستان رهایی غالبشو کتخانوف رو عمرجان امامعلی سخنگوی وزارت چنین شرح داد که تشخیص نشان داده است که راننده زمان سر زدن حادثه امکان پیشگیری کردن آن را نداشته است. وکیل مدافع خانواده ففتیده میگوید نتیجه مرگ نرمین توکازov از بی‌احتیاطی راننده و سرعت بلند ماشین است. غالبشو کتخانوف 19 ساله ساکن نویای رودکی بوده. پیش از سر زدن حادثه ناخوش در سال دوم دانشگاه اسلاویانی روسیه و تاجیکستان تحصیل میکرده است. نزدیکان غالبشو گفتند حالا او در روسیه باشد. شورای علمای مرکزی اسلامی یگانه نهادی صادرکننده فتوا در تاجیکستان در 3 ماه آخر به 22 زن تاجیک خط طلاق داده است. این زنها سالهای طولانی با شوهران خود زندگی یکجای نداشته قانونی جدا شدند، ولی با سبب‌های گوناگون مرد از دادن طلاق اسلامی به همسرش خودداری کرده است. به طلاق شرعی راه زن برای زندگی نو و ازدواج دوباره بسته است، میگویند روحانیان تاجیک. جمالدین خاموشی سردار شعبه فتوای شورای علمای مرکزی اسلامی تاجیکستان میگوید شورای علما در حال فتوای طلاق به زن را میدهد که همسرش بیش از 4 سال با او زندگی ندارد و امید زندگی در آینده دیگر از بین رفته است. برای طلب فتوای طلاق زن باید 2 شاهد، شهادتنامه بیکار شدن نکوی دولتی و معلوماتنامه از جایزی درباره نداشتن شوهر را بیارد. با گفته مسئول شورای علمای مرکزی اسلامی اکثر زنهایی که برای دریافت فتوای طلاق مراجعت میکنند از 30 تا 45 ساله می باشند. سال گذشته در تاجیکستان بیش از 10,000 جفت از طریق دادگاه رسما از هم جدا شدند. برخی آنها هنوز طلاق اسلامی نگرفتند چون پس از بیکار شدن نکاح رسمی شانس دوباره به هم آمدن آنها خیلی کم است. انتظار طلاق شوهر میمانند تا زندگی نو پیدا کنند. در صورت غیر 4 سال باید منتظر بمانند تا چنین فتوای را از شورای علمای مرکزی اسلامی بگیرند. و بینندگان عزیز، 2 خبری ورزشی هم داریم که یکی چندان خوب نیست و دیگری برعکس خبری خوب است. دسته زنان فوتبال بازان تاجیکستان در بازی در مسابقات بین‌المللی فوتبال از لاوس با حساب بزرگی 6-0 شکست خوردند. بازی فوتبال بازان تا 19 ساله روز 27 اپریل در ورزشگاه ملی بانگاباندهو در پایتخت بنگلادش صورت گرفت. دسته زنان تاجیکستان در مسابقات بین‌المللی جام طلایی که اولین بار است با تشبث بنگلادش صورت میگیرد در گروه A بازی میکنند. اقبال دختران فوتبال بازی تاجیک روز 23 اپریل هم بلندی نکرد که به دسته مغولستان با حساب 3-0 باختند. در این مسابقه بین‌المللی در عموم 6 دسته بنگلادش، قرقیزستان، لاوس، امارات متحده عربی و مغولستان شرکت می‌ورزند. و ورزشکاران تاجیک در مسابقات 18 قهرمانی آسیا آید به کاراته میان نورسان و نوجوانان و جوانان تا 21 ساله که روزهای 26 تا 28 اپریل در مالایزیا برگزار شد 2 مدال برنجی به دست آوردند. در این مسابقات قطعوی حدود 500 ورزشکار از 33 کشور آسیا شرکت داشت. به هیئت دسته تاجیکستان 6 ورزشکار داخل بود، از بین آنها 2 نفر مدال گرفتند. اسدبک فتایف در وزن زیر 68 کیلو و امید سفرov در وزن زیر 76 کیلو میان نوجوانان تا 17 ساله با مدال های برنجی مکافاتانی داشتند. و بینندگان عزیز، میرسیم به پایان صحبت و به گفتن قرب اسعار خارجی که برای امروز از سوی بانک ملی چنین معین شده است. $1.943 درهم، 1 یورو 10.51 درهم و 1000 روبل روسی برابر است با 145.90 درهم. با سپاس از یک شما که تقریبا 12 دقیقه با ما بودید. من شما رو باز بعد از تقریبا 3 ساعت دیگر یعنی ساعت 10 با وقت پراگ با خبرهای تازه منتظر میشم در همین جا در آزادی ویدیو که حالا ما رو تماشا دارید و بعد از این برنامه خبری داریم. فراموش نکنید. تا اون وقت خدا نگهدار و روز خوب داشته باشید.